Нуймон Дадаҷонов як сокини шаҳри Истаравшан аст. Мавсуф баъди ҷустуҷӯи кор ҳамроҳи оилаи худ ба корхонаи мурғпарварии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Хоҷи Рауф воқеъ дар ҷамоати деҳоти Яхтани ноҳияи Деваштич ба кор даромад. маоши миёнаи ин корхона 1500 сомониро ташкил карда кормандон аз он қаноатманд ҳастанд, зеро дар вақти муайян маоши худро мегиранд. ӯ мегӯяд маблағи ба дастовардааш барои таъмини хароҷоти рӯзгор басанда аст, зеро Нуъмон ва зану фарзандонаш бо ҷои истиқомат ва хӯрока таъмин карда шудаанд. мурғпарвар омада 2 сол боз кор кардем. кори вай нормал ва маоши 1000 маош мегирам. оилам хити кӯшида омадагӣ кор наст, ҷои кор хурди хӯрока метиҳад, ҳама чиз наст. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Хоҷи Рауфро чанд сол қабл Расул Азимов ташкил карда фаъолияташон барои истеҳсоли тухм нигаронида шудааст. коргоҳ шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғдро бо маҳсулоти хушсифат таъмин месозад. ҳоло дар ин ҷо 5000 саршумори мурғи сафед парвариш ёфта истодааст. кормандон мегӯянд барои гирифтани тухм бо ҳаҷми зарурӣ каме муҳлат лозим аст, зеро мурғҳои парваришшаванда алҳол 120 рӯза ҳастанд. соҳибкор дар ин ҷо барои кормандони корхона бинои истиқоматӣ сохта истодааст, яъне кормандон бо ҷои истиқомат ва хӯроки ройгон таъмин карда мешаванд. ин иқдом бо мақсади рушди соҳибкорӣ ба роҳ монда шуда барои баланд бардоштани сатҳи зиндагии мардум таъсири калон дорад. дар ноҳия вақтҳои охир саршумори парранда сол то сол зиёд шуда истодааст. бо мақсади таъмин намудани бозори истеъмолӣ аҳолӣ бо маҳсулоти паррандапарварӣ махсусан истеҳсоли тухм ва гӯшти паррандаи ватанӣ ки дар асоси супориш нишондодҳои пешвои муаззами миллат дар хоҷагиҳои кишоварзии деҳқонии ноҳия аз тарафи соҳибкорон ба вақтҳои охир ба рушди соҳаи паррандапарварӣ як эътибори хоса зоҳир намуда истодааст. дар ноҳия истеҳсоли тухм нисбати солҳои пешин зиёд шуда истодааст. дар миқёси вилояти Суғд 103 корхонаи паррандапарварӣ фаъолият мекунад. аз он шумораи зиёдаш барои истеҳсоли тухм нигаронида шудааст. соли 2020 дар вилояти Суғд 20 адад корхонаи нав таъсис ёфта шумораи зиёди корҷоён бо ҷои корӣ таъмин гардидаанд. айни замон дар 14 шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд корхонаҳои мурғпарварӣ фаъолият доранд. 50% корхонаҳо дар ҳудуди ноҳияи Бобуҷон Ғафуров ҷойгир аст. дар маҷмӯъ муфти шаҳру ноҳияҳои вилоят то санаи 28 соли ҷорӣ дар ҳамин шакли хоҷагидорӣ 130 адад корхонаҳои паррандапарварӣ мавҷуд мебошад ки аз ин зиёда аз 25 адад корхонаҳои мурғи гӯшти парвариш ёфта истода дар имрӯз зиёда аз 4 миллион сар парранда парвариш карда мешавад. 50-60% корхонаҳои паррандапарварӣ дар ноҳияи Бобуҷон Ғафуров дар шаҳри Гулистон, шаҳри Гулистон, Истаравшан, Зафаробод ба ғайр аз шаҳру ноҳияҳои Кӯҳистони Мачо, Айнӣ, Шаҳристон дар ҳамин шаҳру ноҳияҳои вилоят корхонаҳои паррандапарварӣ фаъолият дорад. Нуъмон Дадаҷонов дар ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Хоҷи Рауф изҳори қаноатмандӣ мекунад, зеро шарту шароите ки корфармо барои кормандон муҳайё намудааст барои таъминоти молиявии оилааш таъсири мусбӣ мегузорад. аз ин рӯ барои пеш бурдани кори корхона ва иҷрои вазифаи ҳамарӯзаи худ сидқан меҳнат мекунад. дар маҷмӯъ дар ноҳияи Деваштич 13 корхонаи паррандапарварӣ фаъолият дорад. Расул Азимов соҳибкори ватанӣ нақша дорад ки ҳудуди корхонаи худро васеъ сохта таъминоти тухмро ба роҳ монад ва аз ҳама муҳимаш корҷоёнро бо ҷои кори доимӣ таъмин кунад. гузоши Гулҳаё Камолзода ва Наим Аюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.